Ассаламу алейкум подписчики Караев ТВ мардуми Тоҷикистон ҳамака созен хубен. Дӯстон азиз тамошо кинен имрӯз 19 июли соли 2026 дар ҷаб 10 сар баррои фурӯшӣ дорем. Нархошон 10240 сомонӣ боз муомила дора. Адрес моно яй Данғара дӯстон азиз. Номерош дар рӯи экран ҳатман харидоро успет кинен. Баррора айдаст натен дӯстон азиз. Тамошо кинен чӣ хел баррои хуба. Тоза ҳисорӣ тамошо кинен баррора. Номерош дар рӯи экран ҳатман харидоро успет кинен. Баррора айдаст натен. Лайкора бзанен ҳатман видеора ҳаделиса кинен дӯстон азиз. Бинен чӣ хел баррои хуба. 10240 сомонӣ боз муомила. Номерош дар рӯи экран ҳатман харидоро успет кинен. Баррора айдаст натен. Адрес ноҳияи Данғара. Олара бинам ба омада харидорӣ кинен. Баррора бинен чӣ хел тоза ҳисория. Номерош дар рӯи экран ҳатман харидоро успет кинен занг бизан.